салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо این دروازه ما 4x3 دروازه 4x3 مابینش ای تخته کردیم. شما صفتی کارم تماشا کنین. این تخته دروازه وافلی پروفیلوی 6x4 لیستوی 1.8 برده چسبوندن همش استانوفکا دستافکا. اینا ریشوتکا هم در کورشید ریشوتکا پاگونی متر. مانا جایی که ما استحصال میکنیم این دروازه بکراسکو شما دا نشان دادیم. ای ما 200-300 نمود زیاد نلیچی تایور داریم اکو. مانا این دروازه هم نو تایور شدیستای. این اپاراتوی که قد میکنیم همش از خودم وازه مانا. این لیست میبرد، لیست خط میکند. اینا کاراوته هم تایور. شما زنگ زنین ما شما دا دسترس میکنیم. اینا ای کچلی که نو برواردیم ولی بکراسکای. من ای کچلی که نو برواردیم. با اگر شما اینستاگرام داشته باشید دوشنبه واروتا 77 میزنید. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. ассалому алайкум бародарои намо. имрӯз қатъи бародари азиз канали Нарх Тиҷи бо сёнкаи навмуро сар кардем. бародаро ин дарвозае ки шумо нав да вай мебинен видео. ин видео кардесем ки шумо фаҳмен бародаро чӣ хели дарвозаҳои чие чӣ хели качествои фаҳмондани мо ба шумо оддӣ карда нархҳоро ана صفتی کورشا همشه با شما زمو میفهمونیم. رفتیم این دروازه ما 4x3 دروازه 4x3 مابینش ای تخته کردیم. مدل نو نرخش 18,000 سومون استانوفکا دستافکا همش برده چسبونده میتیم. размерش 4x3 اکا لیستوی 1.8 روسیه магнитогорск профилои 6x4. اینا شما صفتی کارم تماشا کنین. این تخته این تخته اکو اینا تماشا کنین دروازه هم صفتی کارشم. باز ما با شما با ای قیمت و ارزانش همش ویدیو میکنه. چیزی داریم نلیچی یا خیلی صورت نشون میتیا شما زکاز میکنید تمام دیگه چی میبروه. شما دیده اینا چه خیلی صفتی کارای چی و همش уже معلومه. اونا بالاشم کوونین گلو новинкай. این دروازه کلاسیکی که شما دیده بودین 4x316 لیستوی 1.8 این هم بهترین دروازه. نرخش 13,500 لیست شارنیروش همون های پیش وای کنین. اگر شارنیروی گیگان коробка обналичка همه شکا جون وای وای دا 4x316 استانوفکا دستافکا برده چسبونه میتیم. ایران بهترین دروازه. شما با رقم 724 زنگ بزنین. اونجا واتساپ داریم، ایمو داریم، همش هست. با مفصلتر قطعی همون صحبت میکنیم، همش هم میفهمونیم. 13,500 размер 4x3 لیستوی 1.8 برده چسبوندنش کردی همش. دروازه خیتک 4x3 لیستوی 1.5 نرخش 9,500 سومون برده چسبوندن همش دادروش برده چسبوندن میتیم. профилои 4x4 баъд сплашной листаи ҳам ба қувват мошини буромадаги бародаро 918-72-47 дарвозаи император листои 1.8 инам аҷоибот моделлаи бовар кунен ҳам ба қувват ҳам мошини буромадаги ба стилшам стили навай. нархаш 14,500 размер 4x3 установка доставка бурда часпонданаш кардӣ ҳамаш. бо муфассалтар бо ҳамон рақами 918-72-77-77 қобил мегин бо қатъиам суҳбат мекунем. ҳама нархҳоро мефаҳмонем. ман ин качелик ки нав буровардем бачаҳо гуфтан качелик кай мешава кай мешава. ин качеликам буровардем. качелик 2800 сомон бо доставка дуруни шаҳрам дорем 2800 сомон.
дарвозаи вафли профилои 6x4 листои 1.8 нархаш 11500 бурда часпондан ҳамаш установка доставка ҳозир бо иҷо арзоношам дорем бо арзоноша мана инаи вафли як баршай ҳамина бо дига намудуш анамин нархи ин акаҷон 8500 бо ин камтар прастоитар шай бо мана инаш инша бина инам вафли меган иш 7500 размериш 4x3 ин хеле узорош камтара нархш бо арзонтар ани хайте ки мебинед шумо инаира бе коробка бе обналичка ана стойка кати мешава ино ин нархш 8500 листои 1.4 бурда часпонда ҳамаш мебарем мечаспонем метием бо ҳамун рақаме ки ман ина 918 72 47 ватсап имо бо агар шумо инстаграм дошта бошед душанбе варота 77 мезанед унҷа каталоги мо аз 1000 зиёд охе 1000 намуд зиёд унҷа тамошо мекунед кадомаш маъқула шумода скриншот карда ба рақами 918 72 77 77 равон мекунед мо шумода мегем ки чӣ хели нарх чӣ хели материал ҳамаша мефаҳмонем дарвоза 4x3 ай ҳозир як парашай параи дига шакун дар таги вай дарвоза монд 4x3 нархиш 6800 дарвича дора замок установка доставка ҳамаш ҳамон нарх да медуроя профилои 6x4 дарвозаи 4x2 профилои 6x4 листои 1.2 меган 1.1 тоза мебурояка бурда часпонданаш кати 6500 мешава ҳамира бо дорем паделкаш 4500 паделкаш аку чӣ фарқият дора листош 0 профилои 4x4 4500 мешава ин 6500 мана дарвоза бародаро дар арзоно шавай кардем ё печатнои дарвозаан баландиш 2.5 барш 4 глянсови краскаи лакдор меганира ана нархаш 4500 бурда часпонданаш кати размери талшинаи лист 1.1 мебурояка профило 4x4 нархаш 4500 онао ки вай 6x4 катиай инаишам тамошо кунед 6x4 вибри мо чиай охя хело якта дута дарвоза мезанам мо то 200-300 та дарвоза тайёраш мо ина видеоша бинен ки дар ҳақиқат бо ҳам сифати кора мебинен ҳам вайша мебинен чӣ хел буровардагия оли бо суратора мемонем ин нархи 4x2 60 нархи 6500 шида намира профилои 6x4 инаи сафеде ки шумо мебинен 4x2 60 нархиш 5800 сомон бурда часпонданаш кати профилои 6x4 краскаш краскаи садаф ҳозир ҳам садаф ҳам беҳтарин краска шидагия краскаи садаф маслини краскоанда ё ана ира мебинед инаи дарвоза шумо бинед 4x2 60 акун ино простой ранги классика мебуроя инам нархиш 6200 сомон профилои 6x4 листои 1.1 ки ҳамун печатной ана бурда часпонданаш ҳамаш кати 6200 сомон профилои 6x4 размер 4x2 60 ина мардум як хелош мега ки арзонак ина ё листои 09 нархаш 3700 сомон инами коричневӣ ки мебинед дар нош зарҳалай ин 3700 сомон бурда часпондан ҳамаш кати 3700 сомон ана ина мебинед 07 мана ин рост дароза диден 07 ино прастоян ана листошам 07 вай профилошам 07 нархаш 2900 сомон тунукайнеки да ино барои якама арзон касе шароит надора ина мебарад тунуктараи инаи 4 инаи дарозаи 4x2 60 нархаш 5500 сомон барш 4 баландиш 260 бурда часпондан ҳамаш 5800 дарвозаи 4x2 60 ин гулуш дигай бо болош аркош 4x4 дурунош дига 6x4
краскашам медови краска ана бурда часпонданаш кати 5500 мешава. Бо муфассалтар шумо оддӣ када ака мефаҳмонам ки WhatsApp дорем мо, имо дорем, Viber дорем, установка, доставка ҳамаш. Ана бачаҳое ки меган ай дурдастан, меган доставка гуфтеси, вай доставкаш уже бо хуш мешава. То 50 километра гуфтам кума, то 50 километра мо бепул бурда часпонда метием. Уҷа дур шид, вайш дополнительный хуш мешава ака. Ҳамина байнобат гире бародаро. Ҳамин савола чанд бор метиян. Ҳамира муфассалтар бо ба 918 72 47 қобил мепурсен. Гап мезанем, қатӣ бо суҳбат мекунем. Нофаҳмо чизоя ба телефон. Инайрам ман ин дарозаи сиёҳе ки мебинед шумо глянсиви краска дарунаш зарҳал задагӣ, болош оно гулое ки ба дасти тов додагӣ. Инам дарозаи навзай. Нархиш 4500 сомон ака. Ҳамиро аймо мебаранд рости гап 5500 5800 мефурӯшанд. Аз шумо якум даст да занг мезанед 918 72 47. Ана нархаш 4500 бурда часпондан ҳамаш кати, размериш 4 ба 250. Ман ин дарвозаам нав краска кардем, нархаш 4 ба 250, размер 4 ба 250, нархиш 4500 сомон. Бурда часпондан ҳамаш пад ключ мекунем, ҳамон нарх да медурояем. Мошин пошин ягон чида пул наметиен ака. Аккурат ня листош 1-2, профилои 4 ба 4, размер 4 ба 2,5. Дарозои арзонтарош 3500 сомон, 4 ба 2,5, листои 00. Ана 00 меган ака 08 меброя, ҳамирам ба инобат гирен, штоби ки шумо дам бай нашава. 08 тоза меброя. 3500 сомон ай. Ина иша дидесен и 4200 сомон, 4 ба 2,5. Размерш 4 ай, баландиш 2,5. каравото дорем ана бародаро, каравото 3 ба 2, чхеле ки ана шумо дидед 3 ба 2 ай, нархшам 2200 сомон. Каравотои арзонак бировардем 2200 сомон. Полша мегирен бародаро, бе полай. Профилои 6 ба 4, ана гулоша хахтон бинем бо. Ҳар хел све дорем, саус коричневи сиёҳ. Ана мобайниш да бо мана оҳан мондагем барои тахто шатаца накуна. Заказ ка любой размер мезанем. Мо худмо истеҳсол мекунем, любой размер, любой вид, рангу 100 сомон. Любой хел шумо бе краскааш, во чи краскаи мегин, ҳамун краскаҳоро вай мекунем. Мезанем метием. Ина каравотоам тайёр, шумо занг занен, мо шумо да дастрас мекунем. Нархаш 2200 сомон. Ина и качели ки нав бировардем, оли бе краскаи. Ана и качеликоя бинен. И 8500 сомон шид. Нарх 8500 сомон. Гиганай, калонай. Оли бо ма сурати тайёр кардагиша мепартоем, суратҳои качеликоя мебинен. 1000 намуд качелика. Ки нав истеҳсол мешава, шумо мебинен ки ака якум дастай. Мана дароза ина качелика дидед, оли тайёр нест. Мо тахтоша мезанем, баъд ба фурӯш меравад. Нархаш 2800 сом. Ина дарозае ки шумо мебинед 4 ба 3-16, болоша решотка мондаги, нархаш 13500. Ина решоткарам дар кор шид, решотка пагони метр 350 сомон. Баландиш 1.40, бараш аквай пагони метр ҳисоб шидан мегира. 350 сомон, як пагони метрш. Мана ҷое ки мо истеҳсол мекунем, ина дароза бе краскаҳо шумо да нишон додесем. Ай мо ай 200-300 намуд зиёд наличи тайёр дорем ако. Нарх агар размеротон туғри гирад, мо тайёр дорем. Размерои тайёр стандартни размер меша. 4 ба 3, 4 ба 2,5, 3 ба 2,5, 3,5 ба 2,5. Ина дароза чихе тайёр меша ҳамаша башо. Ина дарозае ки иҷа ина шистиграник меган дарвоза, инам беҳтарин дарвоза. Хеле бисёр гули бисёр надорад. Размер 4 ба 3, нархаш 11500. Бурда часпонда. Ина хайтекои арзон бировардем 4 ба 2,5, 6500 сомон. шумо метавонед бо хайтека размера майда шуд бо арзон меша 6500. Ина печатноё 4500. оли тайёр неста, ина тайёр кардесем. Профилои мана ин дарвоза, профилои 6 ба 4,
ана размерш 4 халиш 3 ино стандарт не мо тайёр кардам мондан мегирем касе да стандарт дар кор боша ба мо рақами 918 72 77 77 занг мезанен мана инҷа бо бачаҳо кор кардесен инҷа ҳам сёнка кунен беҳтарин меша ине сехи мана дарвозаҳои тайёр дорем бе краска шумо гап мезанен мо краска мекунем чӣ краскаи маъқулай ҳамо краскаро мезанем мана ин дарвозарам нав тайёр шудесай ин дарвозарам нав тайёр шудесай размераш 4x3 нархаш 5500 сомон печатноё мана я параш тайёр шудака мана инам бинед 4x3 нархаш 5500 сомон аст ина дарвозае ки нав бо 18500 сомон инам нав тайёр шудесай беҳтарин дарвоза инам ина качелико бо тайёр шудесиям шумо ҳама вақт ба 918 занг занед якум даст мана ин дарвозаро бинем мана бачаҳо кор кардесиям мана ин листҳое ки қат мекунем мо ин аппаратҳое ки қат мекунем ҳамаш аз худам аза мана ин лист мебурад лист қат мекунад мо худ мо истеҳсол мекунем барои видеои мо мақсади мо чи аст ба шумо ки якум даст дӯстони азиз яна мо видеоро ҷамъбаст кардем мана ин суратҳое ки шумо дидесед дар навор ята мо нишон додистем ба шумо кадомиш маъқул аст ҳамонро скриншот карда ба рақамаи 918 72 77 77 равон мекунед чӣ нофаҳмо аст мо ба шумо мефаҳмонем бо агар ягон вай бошад шумо метавонед дар инстаграм даромада душанбе варота менависед 77 ҳамунҷа каталоги мо бо видеош кати партофтаги ҳар рӯз ба рӯз ҳар рӯз як видеои нав мепартоем уҷа озод тамошо мекунен ин бародарам дастгирӣ кунен нарх тиҷӣ лайка ҷиқен ай шумо ҳичи намера я лайк дастгирӣ чӣ нофаҳмо якаҳо дар хизмати шумоем мо мақсади мо видеои мо кадаги барои шумо ин ҳам шумо нархҳоя фаҳмидед ҳам бепасредник прамой ба ҳамин 918 занг мезанед мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем бародаро дар тамос бошед дар амони худо бошед саломат бошед хоб
дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.